имрӯз қалби Сафарбек Солиев, коргардони нуқтаи тоҷик дар синни 62 солагӣ аз тапидан боз монд. Пайвандонаш гуфтанд, филмсози маъруф таи як моҳи ахир аз бемории COVID-19 ранҷ кашида бистарӣ буд. Сафарбек Солиев дар тӯли умри худ беш аз 20 филми ҳуҷҷатӣ офаридааст. вай дар даҳо ҷашнвораҳои байналмилалӣ дар Теҳрон, Алмато, Рим, Берлин, Париж ва Москав ширкат карда барандаи ҷоизаҳо низ шудааст. ӯ таби шоирӣ ҳам дошт ва дар саҳифаи иҷтимоияш ашъорашро нашр мекард. Сафарбек Солиев таи чанд соли ахир масъули бахши равобити ҷамъиятии барномаи рушди Созмони милал дар Тоҷикистон буд. маросими ҷанозаи ӯ шоми имрӯз дар ноҳияи Рӯдакӣ баргузор мешавад. ва ҳоло навори суҳбати ҳамкорамон Зарангези Наврӯзшоҳро бо Сафарбек Солиев пешниҳоди шумо мекунем, ки соли 2014 сабт шудааст. ба номи Комил Ҳурматов китоби хурдакак аст ва муаллифаш Ҷуръати Шабоев, як киношиноси хеле машҳури ӯзбекистони аст ки ҳанӯзам зинда ҳастанд. ва ман ҳама ҳарчи мехондам мехондам. ҳамеша ман ягон чизе ки дар бораи Комил Ҳурматов буд баром ҷолиб буд ва ҷамъ мекардам ва мехондам. ва баром воқеан касе ки Комил Ҳурматовро биомӯзад, ана ҳамон осиёи миёнаи феодалӣ як дафъ шикаст хурд, аз байн рафт, инқилоб дар Русия шуд, осиёи миёна марбут ба Русия буд, нерӯҳои инқилобӣ болшевикҳо ба ин минтақа ҳам омаданд. ва албатта ки ҳамчун як нафар ба истилоҳ ашрофзода падараш, падари Ҳурматов раиси уезди Конибодоми ҳамонвақта буд. ҳукумати шӯравӣ буд, муқобили болшевикӣ буд. лекин як дафъ тараҷмара шурӯъ шуд, нерӯҳои мухталиф пайдо шуданд. Комил Ҳурматов тафовути кори мо дар синемо аз дигар синемогарон чист? хуб, аввале ки бояд ина мо бояд ба ин қоил бошем ки Ҳурматов аввалин нафаре буд ки собит сохт ки як филм, синемо метавонад миллӣ бошад. яъне бо истифода аз либоси миллӣ, бо истифода аз таҳияи филмномае ки дар он филмнома як хулқи миллӣ, хислати миллӣ вуҷуд дошта бошад. ва ин аз ҳамон аввалин филмашон ки ҳамон эмигрант буд, ҳамон филми муҳоҷир, ина мо дар онҷо бисёр баръало мебинем. нақше ки худаш бозӣ кардааст ва нақше ки аввалин бор София Туйбоева бозӣ карданд, аввалин бор зани тоҷик ҳирфаӣ дар филм ҳамчун ҳунарпеша иштирок карданд. яъне ки бузургтарин қадаме ки дар синемо аз ҷониби Ҳурматов гузошта шуд, собит сохт ки синемо ки ба ҳамон табиати худаш як чизи космополит аст, метавонад миллӣ бошад. ва ина мо дар мисоли филмҳои ҳама филмҳояш мебинем. ва дигарам аввалин нафаре ки масалан ҳозир шумо дар ин ҷашнвора мебинед ки дар шурӯъи ҷашнвора як филм мемонанд ба номи Муаллим. ва ин филмбардорӣ шудааст дар зиддии дар қишлоқи зиддӣ, дар деҳаи зиддии мо. ва тамоми филмҳои тоҷикфилм ҳатман дар зиддии ягон қисматаша филмбардорӣ мекунанд. ва ман барои шумо бояд бигӯям ки аввалин нафаре ки собит сохту кашф кард ки дар зиддӣ бояд филм бисозӣ Комил Ҳурматов аст. барое ки вақте он омадан аввалин филм дар бораи мубориза алайҳи босмачиҳо мекарданд, рафтан ва дар зиддӣ ба хотири чӣ? Ба хотире ки аз лиҳози ҷуғрофиёӣ ва ҳамон табиате ки вуҷуд дорад, зиддӣ пастубаландиву талотепаҳову хонаҳои сангиву ин аз лиҳози ба ислоҳ композитсияи тасвир як дафъ ҳамон пардаи шумоя пур мекунад. яъне ки ҳамон қобе ки ҳаст, ҳамон экране ки ҳаст, маъмулан нақошҳо ё ки филмбардоро, коргардонҳо ҳадаф вазифашон аст ва аз лиҳози ҳамон дуруст будани ҳамон тасвир ин аст ки бояд ки ҳамон композитсия дуруст бошад, яъне ки пур бошад. инҷа масалан шумо тасаввур шумо агар як дашти холӣ бигиред, як уфуқа мебинед, як осмони хеле баланд ва ҳеҷ дигар нест. ӯ як асп меравад ё як инсон мегузарад. аммо вақте ки шумо дар минтақаи кӯҳистонӣ филмбардорӣ мекунед, тамоми ҳамон пардаи синемои шумо пур аст. дар инҷа масалан дарахтон, дар инҷа ягон ҳайвон меравад, унҷо одамо чӣ коре доранд, инҷа каҳ ҳаст. яъне ки аллакай худаш ҳамон бой будани ҳамон манзараи ҳамон лаҳзаҳои синемоист. ва яке барои филмсозӣ бисёр як шароити хуб аст. яъне гуфтанӣ ҳастам ки ҳамчун шахси ҳирфаӣ аввалин бор дар сохтани аввалин мустанадҳои дар Тоҷикистон сохта шуд, мо саҳм доштанд. аввалин
баисто ташкилкунандаҳои ҳамин кори таблиғи филмҳоро ба Тоҷикистон аз дигар ҷоҳо овардан, аз Москва, аз Тошкент, аз дигар ҷо, аз Киев. Аввалин оператор, аввалин филмбардорро овардан Тоҷикистон, ки иҷо кор кунанд, шогирд тайёр кунанд. Ва барои ҳамон пайдо шудани кинои тоҷик саҳми асосӣ, саҳми бисёрам босазо ва ҳарфи аввал ҳамон кас задан гузоштанд.